салому алейкум бародаро, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, якти лайк занем, подписация фаромӯш накунтон. Бародаро, ҳамин якомади 1 гектар боғи фурӯшишон будааст. Айн 1 гектар боғ 70 сотиқаш абрикоси пеши бозор, ана 30 сотиқаш боғи майски, ана 70 сотиқашанда 80 бех дарахти калони абрикоси нағзашай. хай 30 сотиқашанда 30 бех 40 бех дарахти майскишай. Документош нағз. Ин боғ чилгазинда. Нархаш 150 000 сомон. Бо арзон мешад, савдо мешад бародаро. Албатта барои ҳамин якти лайк зантон, подписация фаромӯш накунтон. Саволотон бошад, экрананда номери ман ҳай, телефон кунтон. Бо ман саволотон ба подробни нағз как мефаҳмонам. барои дастгирии якҷоҳон ташаккур бародаро.